салом дӯстони азизам, тарзи таҳияи лӯлакабоби дегӣ. Қаблан ман дастури лӯлакабоб дар тафтонруам гузошта будам. Ин ҳам айнан ҳамон аст. гӯшти чархшударо бо пиёзи хурд карда хуб омехта мекунем. Ба он намаку адвия вобаста ба хоҳиш, равған, 2 қошуқ сухарӣ. Ҳамаи маҳсулотро хуб омехта мекунем, то пурра махлут шавад ва яклухт шавад. сири муваффақияташ ҳам ҳамин аст. баъдан маҳсулотро яъне гӯштҳоро ба шакли лӯла медарорем ва лӯлаҳоро ба муддати 30 дақиқа дар яхдон мегузорем. ба тоба 2-3 қошуқ равғани растанӣ мерезем ва лӯлаҳоро аввал дар оташи баланд 1-2 дақиқа сурх мекунем. баъди он оташро паст мекунем ва сарпӯши тобаро пӯшонида ва ё дегро мегузорем 10 дақиқа дар оташи паст дам бихӯрад, то дарунаш хуб пухта шавад. То ин муддат маҳсулоти канорашро омода мекунем ва 10 дақиқа гузашт ва то лӯлаҳои мо омода шуданд ва бубинед ки хеле хуб пухта шуданд. ҳозир дохилашро мебинем ки дохилаш чӣ гуна пухта шудааст ва рӯяш турду дохилаш хеле мулоиму хушмазза омадааст. ва барои канораш ҳар чӣ ки худатон дӯст медоред бо ҳамон пешниҳод кунед. яъне метавонад сабзавот бошад, метавонад себзаминӣ бошад, метавонед бо биринҷ, хулос ҳар чӣ ки ба аҳли хонаводаи шумо писанд аст. аслан чизи бомазза дар танҳогӣ ҳам бо каме нону пиёз ҳам бомазза аст. умедворам ин дастур барои шумо писанд меояд. нӯши ҷон азизам.